тамошобино, баъде ки мо дар Қазоқистон будем, рӯзи охирон, рӯзуш қатъи руководства дар як ресторан шиштем, ҳамсӯҳбат шудем. Аз таҳти дил уже бигем ки ба лични зиндагӣ рафт суханомон, аз ҳаётҳомон гап задем. Ва ма ба чӣ хулоса омадам? Руководство мара гуфт ки дар Қазоқистон 90% тоҷикое ҳастанд ки дар бозорҳои бедокумент кор мекунанд. ҷоншон дар азобай, аз соатҳои 3-4 саҳарӣ меоянд то бегаҳа дар ҳамуҷа кор мекунанд. Як умр мақсад милисаҳо сиршон мекунанд, штрафшон мекунанд. ва чӣ ба ки ту тоҷикои хута, миллатои хута ба командаи худ ба кор даъват намекунӣ ки ту ба роҳи кор омӯзӣ, ҳамроҳи ту кор кунанд. ҳамин суханаш бигем ки дар дили ма даромад ва имрӯз специально видео барои занҳову тоҷике ки дар Қазоқистон зиндагӣ мекунанд дили шавҳаротна биёвед. ман шуморо ба командаи худам ба кор даъват мекунам ва ваъдатон медиҳам, агар шумо занҳои бақуввати коргари меҳнатдӯст бошен, ман шуморо то ба званияи директорӣ ёрдам карда бурда мерасонам. марҳамат, рақамҳои телефони ман рӯи экран, хоҳиш мекунам занг назанен, бинависен. ман тариқи голосовой кор мекунам. нозукии бизнеса барои шуморо мехоҳам ки бо омӯзон